Суруди Довуд. Маро нигаҳбонӣ намо, эй Худо, зеро ки ба ту паноҳ мебарам. Ба Худованд гуфтам: ту Худованди ман ҳастӣ, некӯӣ барои ман ҷуз аз ту нест. Ба муқаддасон низ, ки дар мамлакат ҳастанд, ва ба нерӯмандон тамоми иштиёқи ман дар онҳост. Кулфатҳои онҳое, ки худои дигареро мепарастанд, афзун хоҳад шуд. Қурбониҳои рехтании хунини онҳоро нахоҳам рехт ва номҳои онҳоро ба забон нахоҳам овард. Худованд ҳиссаи насибаи ман ва косаи ман аст. Ту қуръаи маро нигоҳ доштаӣ. Марзаҳои ман ба мақомҳои хуш афтодааст ва мероси зебое ба ман расидааст. Худовандро муборак мехонам, ки ӯ маро ҳидоят намудааст. Шабҳо низ ботинам маро меомӯзад. Ҳамеша Худовандро пеши назари худ мебинам, зеро ки ӯ ба ямини ман аст, фурӯ нахоҳам ғалтид. Ба ин сабаб дилам шод шуд ва рӯҳам ба ваҷд омад. Ҷисмам низ дар осудагӣ сокин хоҳад шуд. Зеро ки ту ҷони маро дар дӯзах нахоҳӣ андохт, нахоҳӣ гузошт, ки қуддуси ту фаноро бубинад. Тариқи ҳаётро ба ман биомӯз, камоли шодиҳо ба ҳузури туст ва хушиҳо ба ямини туст то абад.